ҳамада салом алайкум обуначиҳои виб канал, раҳмат барои интизоритон. чӣ гуна ки шумо медонед, дар ин канал ман мехостам ки рубрикаи иловагӣ ҷорӣ кунам ба ғайр аз рубрикаҳое ки аллакай ҳастанд дар канал. Ин яке аз рубрикаҳои дигари дӯстдоштаи ман ки ҳаст ки чунин контент хеле ҳам карданаш душворай, лекин на ҳама қадр мекунад. Аз ҳамин хотир ҷои ин маҳз ҳамин виб канале, чунки дар инҷа обуначиҳо элитаанд ҳамаш. махсус ҳамин гуна тамошобине ҳастанд ки чизи душвора мекованд. ҳамин гуна тамошобине ҳастанд ки чизеро мекованд ки як манфиат дошта боша ё ин ки ягон хел дар ҳаёту кору фаъолияти худшон истифода бурда бутонанд. И Аманда Хенко ки 22 солаи дар ин синни соли ҷавонаш аллакай тавонист ки 2 бор фарзанддор шавад. Ва дар ин синни соли ҷавонаш соҳиби 2 кӯдак шиданаш як тараф беста ки дар ин кишварҳо хеле ҳам кам дида мешавад. Лекин бо тавонист ки соҳиби ҳар гуна корҳое шавад ки на он қадар хубай. Аввалан оғоз мекунанд корро барои ташкил кардани ҳар гуна шабнишинию чорабиниҳои барои дилхушӣ ва ин оҳиста оҳиста мубаддал мегардад ба шабнишиниҳои ҷинсӣ. Бисёри зану духтарҳо барои пул ба даст овардан роҳҳои хеле ҳам осона интихоб мекунанд ки ино мешавад бо фурӯхтани худ, фурӯхтани бадан, яъне ки бо ягон фоҳишагию бо дигар корҳо сару кор мегиранд. Барои Аманда вақти дуюм кӯдакаш ба дунё меояд ва мебинад ки бизнесаш на он қадар хуб меравад барои ташкил кардани чорабиниҳои ҷинсӣ, ба хулоса меояд ки вебкам модел мегем дӯсто, ҳоло маънош ама мефаҳмонам, то ин ки маънош дароза, баъдан ҳамин гапа вебкам модел ки бигем шумо бифаҳмед. вебкам модел яъне ки моделҳое ҳастанд ки дар интернет тавассути вебкамера дар сайтҳо барои калонсолон, яъне ки сайтҳое ки хитон фаҳмиден 18+ҳо, ҳамун ҷоҳода ҳама корҳоеро мекунанд ки чӣ гунае ки шумо 5:1 лангулиро тамошо кардем. Хая бурам хеле шонте. Шонам. Хайхез бо хов мекунам чикавне. Лангули на он қадар даҳшатноки бад чем иноай. Барои мисол лангули шири хича наҷӯшидай. Яъне ки ҳаст сайтҳои 18+ ки дар уҷа духтаро танаи луч ҳар намуд корҳоеро мекунанд ки корҳои ҷинсӣ хитон фаҳмиден бо сум. ҳаминора меган вебкам модел. Ва бале ӯ ин корро хеле ҳам кори хуб қабул мекунад. ӯ ҳамроҳи шавҳари 26-солаи худаш Стивен Уильями хурдӣ дар мардум пешкаш мекунанд, яъне ки дар ҳамун сайтҳошон алоқаи ҷинсӣ ва дигар корборҳои худшонанд. ҳамаи ино як тараф беста. ҳатто вақтҳое буда ки хонаи ӯ меҳмонҳо меомаданд ва кору борои ҷинсие ки бо зану шавҳар рух медод ба як группавуха бигем мубаддал мегашт. Ва иноро бародарома шӯхӣ накардаистам. Ино ҳамаш ҳастанд. Ман фикр намекунам ки нишон додан, намоиш додани чунин кадро кори хуб мешавад, лекин ман бороша хира карда нишон метимтон аз рӯи ҳамин сайтҳошон, ҳеҷ чизошон дар сайтҳошон ҳастай. Албатта ман даромадагӣ нестам, барои тамошо кардан унҷода пул метиҳӣ медарой, лекин аз аму картинкаҳош маълума видеоро нокушода дар дуруншон чӣ гапай. Ва танҳо як сурат шама барои далели ин гапҳо дар ҳамин веб канал партофтагим. хеле ҳам даҳшатнок ба назар мераса ин сураташ, лекин дӯсто аз оне ки дар асл ино мекардан, ин сурате ки шумо диден и як ҳичи ҳисоб мешавад. Он даҳшатдошона агар ки ҳоло ман нишонам натиҳам, шумо аз рӯи нақлҳошон хуб мефаҳмед ки чӣ гуна даҳшатҳо буд. Барои мисол даҳшатнокии ин ҳолат чӣ гунае шумо медонед, Аманда ҳомиладор ва кӯдак ба дунё меорад ва тамошобиношда як хизматрасонии нави дига пешкаш мекунад бо ҷӯшидани шири худаш ва ба фурӯхтани ӯ. шумо савол мешавад ки пас кӯдак чӣ мехӯрад агар ки ӯ ин корро кунад? Гап сари ҳамин меравад. лайк мондана фаромӯш накунем ва оғоз мекунем барномаро. Фарқияти ин барнома аз чунин барномае ки дар канали ютуби мегзара, криминални расследванияҳо, оне ҳастае ки ман дар инҷа таҳлил мекунам чӣ гуна ҷинояткор ҳаракат мекунад ки дурӯғ бига ва дурӯғи ӯра муфаттиш нақапа, ва чӣ гуна муфаттиш ҳаракат мекунад ки ҷинояткорро нагузора дурӯғ гуфтан, ё ин ки чӣ гуна усулҳо истифода мебарад барои ӯро маҷбур кардан ки ростша бига ва дурӯғи ӯра чӣ гуна меқапа. барнома хеле ҳам дарозаи дӯсто ва хеле ҳам ҷолиб. шарт нестае ки шумо ҷинояткор бошед ва ё ин ки муфаттиш. ин гуна усулҳоро донистан дар тамоми ҳаёт лозимае. мешавад ҳолате ки дар ягон кор гунаҳгор нестӣ. рафиқат, ҳамсоят, хеш таборот як кас дига ба як кор гунаҳгор мекунад, гап зада наметонӣ, ҳақ бадани худа тасдиқ карда наметонӣ.
барои ана ҳамин хел ҳолатҳо ин барои ҳамагон лозим ай. Чояи овай кофеяи чизе ки менӯшен, ма бештар ов ба хотире ки беҳтарин чизи барои бадани одам и овай бояд ки бираса ҳамада. Ай ма ов ай шумо хай намедонам чӣ боша, омода кунем ва шурӯъ мекунем. Хай чӣ аманда чӣ хеле ки дар инҷа навишта шудагӣ ай? Сабти аудиоӣ ва видеоӣ рафтестай. Ма детектив Солимон. Хай ту медонӣ. Бе ҳарфи Д. Хоб ба ёд бигӣ. Дар ҳуҷра сабти садоӣ ва овозӣ рафтестай ва ҳар як шахсе ки ба инҷа меафта мо бояд ки ҳуқуқи шаҳрвандии ӯра ба ӯ бифаҳмонем. Ту ҳуқуқ дорӣ ки ба хомӯшӣ риоя кунӣ, ҳар як чизе ки ту мегӯӣ мешатона ки зидди ту дар суд истифода шава. Ту ҳақ дорӣ ки бо сафедкунанда суҳбат кунӣ ва дар ҳузури ӯ дар вақти бозпурсӣ. Агар ки ту имконияти сафедкунанда гирифтан надошта бошӣ, давлат ӯро ба ту пешниҳод мекунад. Ту ҳуқуқҳои ихта мефаҳмӣ? Бале. ин барнома бародаро хеле ҳам дароз ай. Соатҳои дароз аз як чанд қисм иборат ай ва ин барномаи вип канал ай. Дар YouTube намешавад чунин барномаҳо. Яъне ки дар инҷа мо таҳлил кардагием бозпурсира ки чӣ гуна ҷинояткор ҳаракат мекунад ки дурӯғша муфаттиш нақапа ва чӣ гуна усулҳо истифода мебарад муфаттиш барои дурӯғи ҷинояткора фош кардан ва ӯро нагузоштан ки дурӯғ бигӯяд. Ин намуди контент бале монанде ба хабарҳои криминалӣ ки дар YouTube мешава, лекин фарқаш дар ҳамиае ки ма дар инҷа таҳлил мекунам. Ин гуна контентҳо танҳо дар вип канал мешава. Бале дар инҷа порчаш буд. Я вақт дига ҳам хе порча пахштагӣ будам дар YouTube. Бародаро ба он нигоҳ накарда ки бо ма дар охир фаҳмондагӣ будам, бо пурсидан ки давомуш ку. Бо як бор дига мегӯм бародаро. Ма дар инҷа партофтам то ин ки шумо бифаҳмед, касе ки дар бораи вип канал намедона даракдор бошен. И барномаҳои вип канал ай. Марҳамат, касе ки бихоҳад бидроен тамошо кунен, дар рӯи экранатон айни замон баромадагии значоки вип канал метавонен ворид шавен ва тамошо кунен. Ва ё ин ки дар якум комментария ссилкаш закрепи шудагӣ ай. Ссилкаро пахш кунен, мегзарен Telegram бот, дар оҷа ҳамаш инструксия хуб фаҳмондагӣ шудагӣ ай ки чӣ гуна метавонен шумо вориди вип канал шавен. Ҳамада хайр, то видеоҳои оянда.